олимобод деҳаи дурдаст буда рӯстои баландкӯҳ маҳсуб меёбад. соли гузашта сокинони ин деҳа тасмим гирифтанд ки 4 километр роҳи нақлиётгардро асфалтпӯш намоянд. дар марҳилаи аввал 1,5 километр роҳи нақлиётгард мунфарш карда шуд. имсол 3 километри дигари роҳи деҳа асфалтпӯш мегардад ки нақшаи пешбинӣ гардида бар зиёд иҷро карда мешавад. дар ҷараёни ин иқдом тамоми сокинони деҳа фаъолона иштирок намуда ҷиҳати ободу зебо гардидани як гӯшаи диёри хеш ҳиссагузорӣ намуда истодаанд. маврид ба зикр аст ки мунфарш кардани роҳи деҳа бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва сокинони маҳаллӣ роҳандозӣ карда шудааст. барои дар сатҳи зарурӣ ва саривақт ба анҷом расонидани кор техникаҳои зарурии муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои нақлиётгард сафарбар гардидааст. mana shu xalqimizni mehnati bilan Moskvaga yurgan birodarlarimizni mehnati bilan mana shu o'zimizni mana o'tgan yili Olmobod ro'ylarini yo'llarini 1,5 kilometrini garaj asfalt qilgan edik. Bu yil nasib bo'lsa yana 3 kilometr yo'lni asfalt qilsak, mana lagerga qarab yetkazishdi. Niyat qilib turibmiz. Nasib bo'lsa inshaalloh 2-3 kun ichiga shu lager oldiga tushib borish niyatimiz bor. Bizni shuncha mehnatimiz, obodonchiligimiz Tojikistonimizni tinchligi bilan bo'lyapti. бояд тазаккур дод ки дар шаҳри турсунзода таъмиру барқарорсозии роҳҳои нақлиётгард ва босифат асфалтпӯш намудани роҳҳо ба ҳукми анъана даромадааст. имрӯзҳо мушоҳида мегардад ки дар тамоми гӯшаву канори шаҳр корҳои созанда вусъати тоза мегирад. дар ин баробар аҳолӣ низ ҷиҳати амалишавии чунин амалҳои неку шоиста даста ҷамъона камари ҳиммат баста имрӯзҳо кӯшиш намуда истоданд то ки маҳалли зисти хешро обод намоянд. бояд қайд кард ки роҳи деҳаи олимобод бори аввал асфалтпӯш мегардад ки ин иқдоми бузург ва некушоистаи ҷавонмардони бонангу номусӣ ин диёр мебошад. сокинон ва фаъолони деҳаи олимобод дар оянда мақсад доранд ки дар деҳаи худ корҳои ободониву созандагиро вусъат бахшида барои баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии мардум ҳиссагузор бошанд.